ассалом духтаракои хушрӯ сазед назарин саломатии хубай нигоҳ кунед ҳамин қадар шарфҳои фасон омадагиай ира бинед нохӯям қанавинкои хушрӯ омадагиан ҳозир нархош кати мефаҳмонам касседа дар корай марамад муроҷиат кунед доставкатон мекунанд фақат доставка доранд ина борои нав ино чанд пуланд 90 сомонай тамошобино доставка аз дта болояй духтаро расчётотона бигирен бо касе оптове мегира оптовиш бо арзон мешава марамад нигоҳ кунед чанд қашай 90 сомонӣ чанд қашай 90 сомон ё 80 ина инош бо 80 будай дидена духтаро чӣ хушрӯ ино 80 сомон ишама 80 мана ишам 80 сомон инош 90 сомон ёш 80 сомон анаи серсанго чӣ дождико анаи сангои серсангаш иҷада бу серсангам аст одам бисёра барои авай духтарако ҳавая интизор мешавем ҷавоби нарха хулас созма чишмода нишони тимда чанд цвет дора мана марамад расветкои хушрӯ доранд материалшон хеле сабука ки ҳарир мақсуд баринай ваяй абаяҳои дубайски аст ку материалш анам хелеай ино чанд пулан ино 90 сомон ёш чӣ хушрӯанаи бурошон ана ино бо 80 сомон 90 сомон 80 сомон духтарако нархои арзонай айнаи тараф чӣ ямиқафасон духтарои азиз марҳамат ҳама шарфҳои сабука ки тобистона барои шумо пешниҳод шудагиай бо нархҳои дастрас доставка нархҳо дар ҳақиқат ҳам дастрасай духтарако айди таболо доставка мешава ина марамад интихоб кунед дар авакак шумодан доставка кунанд ё ки марамад интихоб кунед ё доставка дорам фақат ана ино чанда инаи тараф ҳамаша хушрӯа ана нигоҳ кунед ина инош 140 сомон будай арганзои серсанги фасон айнош бошад 120 духтаракои азиз нархои беҳтаринай успед кунед биёен инош чанд сумайкиҷон ёша бинед 130 сомон и моделош диден духтарако наворда хушрӯ надида бошен шумо гап занен шуна бо вай мекунанд расмушам партоян бинен интихоб кунен беҳад хушрӯ ина иҷада бо барои модаро шарф румоло ҳастай нархошон ҳар хелаяй бо нависеншуна маълумоти бештар аз хичон пайдо кунед ина румолои калон шарфҳои калон чандӣ бошад румолои калон апаҷон вай чанд сумӣ бошанд инҷа 80 сомон дорем во дорем 120 сомон 80 сомон 120 сомон 120 румоли як бачилай ина як бачил 120 сомон инош 80 сомон хулас нависеншуна ина 80 сомон аммо 80 сомон дубайски не ин дубайски нест дубайски чандай 120 инам 120 дубайски 120 дидена тамошобино диден чӣ арганзоям бори навай мана арганзо бори нав чанд пулиян ино барои шумо апаҷон 90 сомон марама духтарако аз доставка аз дата болояй бисёриҳо ҳозир анаи моделакора мепурсанд нигоҳ кунед чӣ хушрӯ омадай материалошонам хушрӯай духтарако баъд нигоҳ кунед фасоншам аҷоиботай нархошон 70 сомонай доставка ай дта болояй духтаро фақат доставка мекунанд ина ай дта боло бигирен дар равакак шумода бурда мерасонанд ино чанд пулани қа хушрӯ материалош дождико ин дождико намондаги надорем ҳами якта дута будай духтаро хайра нархша намегем барои ба интихоб мекунед намеёбен марамад